ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Умедворам ҳар як шумо хуб ҳастед ва барои ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Бо шумо ҳастам Абу Мудассир. Имрӯз чоршанбе 18 октябр. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин дӯстони азиз 100 евро баробар ба 1158 сомониро ташкил мекунад. дӯстони азиз, дар зери видео як лайк гузареду ҳатман аз шумо илтимос ки ба канали мо тугмачаи подписатсияро зер кунед то ҳамин охири мо ба 140,000 обуначӣ расем. Раҳмат барои дастгириҳоятон ва ҳазоро лиросӣ боз ҳамон аст. имрӯз ҳам на поён шуд, на боло, яъне ки мисли дирӯза 1000 рубл баробар ба 112 сомонию 50 дирҳамро ташкил карда истодааст ва 100 лираи туркӣ бо тоҷикӣ баробар ба 43 сомонию 32 дирҳамро ташкил мекунад. касое ки дар Туркия ҳастанд метавонанд ки 100 лираро боз бо тариқи Google як санҷида бинанд ки оё дуруст аст ё ин ки не. Ман санҷидам, ҳамин хел баромад. ва бо хоҳиш як бародар ки дар Қазоқистон, касое ки дар Қазоқистон кор мекунанд, 1000 тенге пули қазоқӣ баробар ба 23 сомони тоҷикӣ. хуб дӯстони азиз, ҳатман лайк монед ва ҳатман тугмачаи подписатсияро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад.